ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, дӯстдорони муҳорибаҳои омехта. имрӯз дар қасри балваншолаки шаҳри Алматои Қазоқистон бозиҳои Октагон 73 шурӯъ мешаванд, ки онро Лигаи Октагони Осиёи Марказӣ таҳия кардааст ва дар он размандагони Тоҷикистон низ ширкат меварзанд. Шинос мешавед. Первым приглашается на весы боец из Таджикистана Джонибек Джонни Авиалини Джабаров. Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Вес бойца 65,8 килограмм. I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. На весы приглашается его оппонент, боец из Казахстана. Поприветствуйте, Нурсултан Бешнебаев. Вес бойца 65,8 килограмма. Оба бойца заряжены, настроены на победу. размандаи санъати муҳорибаҳои омехта Ҷонибек Ҷабборов бо тахаллуси Ҷонни Авиалини дар вазни нимсабук 65,8 кг шарафи Тоҷикистонро ҳимоя мекунад. рақиби ӯ Нурсултон Мендибоев аз Қазоқистон аст. ҷонибекро баъзе аз расонаҳо додари Фазлиддин Карим Мадраҳимов муаррифӣ мекунанд, аммо ба қавли Фазлиддин ӯ дӯсте ҳаст, ки аз бародар ҳам наздик аст ва барои омода шудани Фазлиддин ба ҷангҳо кӯмак намудааст. ҳоло акнун навбати ӯ ҳам расид, ки дар Октагон вориди рақобат шавад. ҷонибек Ҷабборов аслаш тоҷик аст, ки дар Россия ба дунё омада шарафи ин давлатро ҳам ҳимоя кардааст. ӯ фаъолияти касбии худро соли 2023 оғоз намуд ва то имрӯз дар 3 рақобат ғалаба ба даст овардаасту мағлубият надорад. дар мусобиқаҳои промоушенҳо ба мисли Hardcore Fighting Championship бо Умар Гатсалов, Мурад Абдулазимов, Кирилл Соловьёв қувво озмуда онҳоро мағлуб кард ва яке аз мусобиқаҳояш пеш аз муҳлат бо услуби буғикунӣ ба анҷом расид. акнун размандаи тоҷик бо Нурсултан Мендибоеви қазоқистонӣ тавре гуфтем қувва меозмояд. Нурсултон низ дар 3 вохӯрӣ ба ғалаба ноил шудааст ва дар бораи умураш маълумоти камтаре пайдо шуд. дар рақобати аввали Октагон 73 намояндаи дигари тоҷик Насим Тошев бо Медет Абдилдаев аз Қирғизистон қол месанҷад. Насим Тошев дар омури ҷангиаш 2 ғалаба ва 1 бохт дорад. Вес бойца 65,8 килограмма. Следом на весы приглашается его визави, боец из Таджикистана Насим Тошев. Весы показали 65,8 килограмма. Желаем удачи спортсменам! Следующий поединок пройдет в наилегчайшем весе. Первым на весы приглашаются спортсмены из Таджикистана Диор Шухназаров. Вес бойца 56,7 килограмма. Следом на весы приглашается его оппонент, боец из Кыргызстана Гульджигит Адлетуллу. Весы показали 56,7 килограмма. Тошев дар омури ҷангиаш 2 ғалаба ва 1 бохт дорад. боз як размгари тоҷик Диёр Хушназаров дар силсилаи ин рақобатҳо бо Гулҷигит Адилет Улу аз Қирғизистон қувва хоҳад санҷид. Диёр Хушназаров 4 пирӯзӣ ва 1 бохт дорад. Главный бой вечера. Титульный поединок в среднем весе. На весы приглашается претендент из Казахстана Рустем Мухатов.
бойца 83,9 килограмма. На весы приглашается чемпион Лиги Октагон в среднем весе, боец из Казахстана Бауыржан Куанышбаев. Вес бойца 83,9 килограмма. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Желаем бойцам удачи! Дамы и господа, спасибо, что смотрели официальную церемонию Face to Face Octagon 73. Турнир уже пройдет завтра, 23 мая, во дворце спорта имени Балуан Шолака. Билеты доступны на сайте zakatbiletов.kz. Ивент начнется в 18:00 по Астане, а прямая трансляция будет доступна на нашем YouTube-канале Octagon TV. Octagon! Пока!